ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштаҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13 мошин омода кардаги мошиное ки шумо гуфтед дар ҳамҷам ҳастед. бадрон видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. бадрон агар шумо мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира ягон чизга, бадрон дар номери имо ва дар номери ватсап роя кунед. курси имрӯза бошад 1000 русӣ баробар аст ба 156 сомони 12 дирам. барадоро мо бошад наворро сар мекунем. барадон агар шумо имконият дошта бошед видеонавори моро поделиса кунед, мо бошад наворро сар мекунем. рафте якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшмо дӯстон аст Opel Antra, соли бароиши 2012, суди фурӯш дизелай, объем моториш 2 литра, коробкаш автомат аст. системи мошини беҳтарин дӯстони азиз. мошини задаги пӯшидаги надорад, однои краскаи худаш. мошин канцелин дорад, аккумулятори нав задаги, 4 та баллони нав, ҳуҷҷатош дорад, 1 моҳ, 1 моҳи дига мондага бардони азиз ва кожини салонам дорад. мошин как надорад, канцелин ҳамаш кор мекунад, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. дӯстон нархаш 75,000 сомон бо курси имза гирем, агар 480,000 рубл мешавад. кадоми харидор афтага бо арзон мекунем, муомилаи хуб дорад. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо имо ватсапам дорад, бо савдо мекунем, афтага беҳтарин шахсе марҳамат метавонед дига маълумота гирем. бо мегзарем дӯстон ба деюм мошини фурӯшӣ. деюм мошини фурӯшмо аст дӯстон Mercedes Benz 124 соли бароишаш 1990, суди фурӯш дизелай, объем моториш 2 литр турбо, дӯстони азиз 5 цилиндрай, коробка передача механика, системи мошин беҳтарин дӯстон. мошин дар ҳолати техника қарор дорад, мошин ягон камбудӣ надорад, задаги пӯшидаги дига маълумоти пураша бо телефон метиҳем гуфтагай. мошин дар Душанбе қарор дорад, нархаш 23000 сомон бо курси имза гирем, агар 147000 рубл мешавад. кадоми харидор афтага бо арзон мешавад, савдои хуб дорад дӯстон ва варианти алиши ҳам дорад. ягон хачбеки соз дошта бошен алиш мекунем, гуфтага бо маслиҳат мекунем. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия шумо аса имо ватсап дорад, метавонед дига маълумоти пураша гирем. бародаро мо навормо давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшимо дӯстон аст вазни вай бардороне ки хоҳиш кардан яка мора через ватсап роӣ кардага срочно мефурӯшам, гуфтага алиш мекунам. соли бароиши 2007 дӯстон, суди фурӯш бензини холияй, объем моториш 1.6 инжекторай, коробкаш механикай, системи мошин беҳтаринай. мошин 4 та баллони нав дорад, ҳуҷҷат дорад, хадавои кардагӣ, задаги пӯшидагӣ надорад, дига маълумоти пураша бо телефон метиҳем гуфтагай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара, нархаш 34000 сомон бо курси имза гирем, акар 217000 рубл мешавад. кадоми харидор афтага бо арзон мекунем, ёки алиша мешавад ба ягон хачбек ёки астраҷикати солошо 97-98 бошад, гуфтага бо дига маълумота метиҳанд. марҳамат. мегзарем дӯстон ба чорум мошини фурӯшӣ. бардорон хоҳиш мекунем ки лайк мондана фаромӯш накунед. меҳнатоно барои шумо. Mercedes Benz C класс дӯстон, соли бароиши 1994, суди фурӯш бензин газ кор мекунад, объем моториш 2 литр, коробкаш автомат. системи мошин беҳтарин дӯстон, салон кожни салон дорад, 4 та баллони нав дорад, мошин задаги пӯшидаги надорад, гуфтага дига маълумоти пураша метиҳем, гуфтага срочнай. мошин дар Душанбе қарор дорад, нархаш 43000 сомон бо курси имза гирем, агар 275000 рубл мешавад. бо кадоми харидор гуфтага бо арзон мекунем, дига маълумоти пураша метавонем дӯстон дар ҳамин рақамҳошон гиред. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшмо аст дӯстон Daewoo Lacetti, соли бароиши 2008, суди фурӯш бензин газ кор мекунад, объем моториш 1.6 литр, коробкаш автомат аст. системи мошин беҳтарин дӯстони азиз. мошин бе ягон камбудӣ гуфтага 4 та электропакет дорад, кузов 100%, коробка автомат, задни камера дорад, салони чиста тоза гуфтага салонш. мошин дар Душанбе қарор дорад, нархаш 33000 сомон бо курси имза гирем, агар 211000 рубл мешавад. бо арзон мекунем, гуфтага кадоми харидори аниқай муомила дорад, варианти алиши ҳам дорад, вариантро пешниҳод кунем, гуфтага мебинем, гуфтага рақамошо дар рӯи экрани шумо дӯстон. кадоми харидора занг занед, хоҳиш кардага ки беҳуда занг назанад. мегзарем бародарон ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшмо дӯстон аст ваз 2107, соли бароиши 2004, суди фурӯш бензин газ кор мекунад, объем моториш 1.6 литр, коробкаш механикай, системи мошин беҳтарин дӯстони азиз. мошин как надорад, 4 та баллонаш 80% хадавой дорад.
фақат камбудиш ҳамае ки як краска мекунӣ гуфтаги соҳибаш агар ҳамонам хоҳӣ мекунед накунед намекунед дӯстон мошин дар душанбе қарор дорад нархаш 10 000 сомона бо курси имза гирем 64 000 рубл мешавад бо арзон мешавад гуфтаги кадоми харидора бо чақчақ мекунем рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумотша гирем бо мегзарем дӯстон ба ҳафта мошини фурӯшӣ ҳафта мошини фурӯшмо дӯстон аст Opel Astra FI Sedan каблалета бардорон азиз ҳам леди ҳам зимистона хоҳед маҳкам мекунед хоҳед намхи ҳуй судишвораш бензин газ кор мекунад объем мотораш 1.6 литр коробкаш механикай солаш бардор 95 мошин 100% гуфтага ягон камбудӣ надорад балонош навай ҳама чиз созай ремети косметически дора гуфтага хай кадоми мефаҳмам дӯстон бо дигар шама мепурсен мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад нархаш 31 000 сомона бо курси имза гирем 198 000 рубл мешавад бо кадоми харидор гуфтага арзон мекунем савдо дорад рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумотша мегирем бародаро агар шумо ҳам хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона замин квартира дар номерои имо ва дар номерои WhatsApp рӯи экран бародаро мо пешкаши харидорон мекунем мегзарем дӯстон ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳаштум мошини фурӯшмо дӯстон аст ВАЗ 2106 соли бароишаш 1984 судишвориш бензини холия объем моториш 1.6 литр коробкаш механика дӯстон мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтаги соҳибаш мошин дар ноҳияи ашт қарор дорад нархаш 6000 сомона бо курси имза гирем 38 000 рубл мешавад кадоми харидор гуфтага бо арзон мекунем 6000 сомон неки беҳуда занг назанам гуфтага кадоми харидор марҳамат бед мошина бинед бо ягон чи мегзарем гуфтага рақамошон дар рӯи экрани шумо мегзарем бар наҳум мошини фурӯшӣ наҳум мошини фурӯшимо дӯстон аст Opel Astra J соли бароишаш 2004 судишвориш бензини холия объем моториш 1.6 литр коробкаш автомат аст системаш беҳтарин дӯстон азиз мошини ҷадагӣ пӯшидагӣ надорад мошин как надай моториш инжектора бензини холӣ карда гаштагиай танировкаш 5 моҳи дигар гуфтагиай суедаш олучаам хирадной хичай дигар маълумотша бо телефон метиҳам гуфтагиай мошин дар душанбе қарор дорад нархаш 50 000 сомона бо курси имза гирем 320 000 рубл мешавад бо кадоми харидора бо арзон мекунем гуфтагиай варианти алишиам дорад гуфтагиай соҳибаш рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумотша метавонед гирем мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ даҳум мошини фурӯшмо аст дӯстон Opel Astra FI Sedan соли бароишаш аниқ гуфтагӣ нест радноша неки мошина 97 кардагӣ мега соҳибаш полни худ 97 кардагиян судишвораш бензин газ кор мекунад объем моториш 1.6 литр коробкаш механика системаш беҳтарин дӯстон мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад гуфтага умуман светаш ҳамхе чорни асфалти мокри ҳамихе гуфтага соҳибаш дӯстон мошин дар ноҳияи шаҳри Файзобод қарор дорад нархаш 20 000 сомона бо курси имза гирем 128 000 рубл мешавад бо кадоми харидор гуфтага бо савдо кадом мешавад арзон мекунем гуфтага марҳамат рақамошон дар рӯи экрани шумо мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ 11 фурӯшимо дӯстон аст ВАЗ 2112 соли бароишаш 2006 судишвориш бензин газ кор мекунад объем моториш 1.6 инжектор коробкаш механика системи мошин беҳтарин дӯстон мошин светаш сиёҳа яксола ҳуҷҷат дорад дигар маълумотша бо телефон мегирем мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад нархаш 13 000 сомона бо курси имза гирем 83 000 рубл мешавад кадоми харидор гуфтага бо арзон мекунем савдои хуб дорад рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пурраша гирем бародарон лайк ва обунааш каналро фаромӯш накунед бародарони азиз агар шумо мошини фурӯшӣ доред дар номерои мо рӯй кунед мо пешкаши харидорон мекунем мегзарем дӯстон ба 12 мошини фурӯшӣ 12 мошини фурӯшимо дӯстон аст Hyundai Starex бародарон ки хоҳиш кардан соли бароишаш 2001 судишвориш дизели объем моториш 2 литр коробкаш механика системи мошин хубай гуфтаги соҳибаш мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад яксола ҳуҷҷат кардагӣ тайёрай фақат як краска мекунӣ агар кадоми хоҳа нахоҳа ҳай мекунам мегарда мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад нархаш 18 000 сомона бо курси имза гирем 115 000 рубл мешавад бо кадоми харидор гуфтага бо арзон мекунем срочно пул дар кор гуфтага соҳибаш агар харидор бошед рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумотша гирем мегзарем дӯстони азиз ба 13 мошини фурӯшӣ 13 мошини фурӯшмо дӯстон аст Opel Sedan бояд тайга каблалета дӯстон ледния ва метавонед зимистона кунед болош маҳкам мешавад солош 95 судишвориш бензин газ кор мекунад объем моториш 1.8 литр коробкаш автомат системаш беҳтарин дӯстон
мошин ягон камбудӣ надорад гуфтага ҳамаш қоидавия гуфтага бе камбудӣ мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. Нархаш 25000 сомона бо курси имрӯза гирем 160000 рубл мешавад. кадоми харидора гуфтага бо арзон мекунем гуфтага ва варианти алишиам дорад дӯстон, метавонед ки вариантро пешниҳод кунед. соҳибаш хоҳиш карда ки беҳуда занг назананд. кадоми харидора гуфтага марҳамат метавонанд занг зананд. дигар маълумотшо мегӯем гуфтага. дӯстон то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.